Ассалому алайкум бародарои ҷон, созатин хубатин, саломатиятатон соза хуба. Бародарои ҷон, имрӯз 27 июн хелети ҳамаи шумо медонед, соат 7:37 ба вақти Москва саҳар ва 9:37 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо дар программае ки ман ҳар дафъ шумода нишон метавонам, яъне Tramway Plus 1000 рубл 22346 сум узбекӣ ва доллар бошад 18.72, евро бошад 17.73, сомонӣ бошад бародарои ҷон 204. ва бародарои ҷон, курси банкҳои хидмат яъне ки тоҷикӣ дар Тоҷикистон ҳозир курс 177 1000 сомон, 177 сомон бародарои ҷон. Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эстихад, Алифбонк, Спитаминбонк, Газпромербонк, Коммерсбонк, Орионбонк, Ҳумо ва Душанбе Сити бародарои ҷон. Барои ҳамин лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Ҳатман подписатсия кунед, дастгирии шумо пешравии мо. Худованд ҳар як шумо нигаҳбон бошад.